Одина хестам пайванд кунӣ. Ина ҳамитр размерш чанде ки мегира аз мин биланд. Ман ҳамҷа ина барфай ягон то ҳамҷара 56 сантиметрай. Ҳамҷа мебирмаш. Ина бридмаш нигах ба курча ҳамҷара хат мекашам. И бо я намудига ин хатш кашидам. Як 5-6 сантиметр. Ин навдай пайвандшаванда. Нигах кардам ичлик трошидмаш. Инҷаша диди қа гирифтам, инҷаша қа гирифтам, нуршам камака гирифтам. Афирм съёмка бези байна медарам. Ана нигах ки пай бридагира. Курчара мондам. Ҳозир ов надавидаст ки и пӯстиш хишроб хеза. Ҳамира гирифтам яда кишоткам. Агар ки ов давидаги боша, пӯстиш ҷидо шава хишру, хеле кардан дар кор нест. Ана ҷура ҳамира диди, инам хел. Ҳамҷа мемонам, ина нигах ки дар ҳамҷа лғатш мекунам. Ина. Пӯста уч кард. Ина бо як камтарга сахтар. Ина. Як чхел пӯста уч кард ина иҷоша. И тараф пай бридагиш дёр нест. Пӯста ҳам хел ҳуч кард. Ина. И ҳуч кардаги пӯст ҳеҷ гап надорад. Сахта. Дига ҳами хел амониш имкон часпидан дора ва не хай хел намундан дар кор нест. Мепечунемаш. Одинаев ина печундамаш, нигах ки ҳамичаша главни намиҷай. Ҳамҷа сахтай, даҷа тамом мешава. Ман 3 сантиметрга зиёдтӣ печундам. Ҳам хел сахт боша ки ай ҳамиҷа ов бурмад, боб гарда обратно брава.